ба он нафарҳо патент дода намешавад. Қувваи қонунӣ худша пайдо мекунад. Сразу ба кӯдак паспорт наметиҳанд. дар ин мавзӯъ ягон информатсия надидем ва фикр мекунам ки ин сухан ягон ҳақиқат надорад. Тоҷикистонда хизмат мебаранд ё ин ки не? Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълуме ки мо дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем. Ҳатман дар видео лайк монен ва то охир шаб бо диққат тамошо кунен. Айни ҳол нафарҳое ки маро тамошо кардесен, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳозир як видеои конкурса мемонам. ма бозии нав сар додагиам. аз ҳами аввали бозӣ бидроен по-братски як донаи ду донаи билет бихарен, баъд дальши видеоро тамошо кунен. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки ҳами видеоро тамошо кардестай. Старти бозии навай. И бозии нави мо ҳамагӣ 63 дона приз дора. Нархи билеташ 200 рублай. Ин ҳамин номере ки дар рӯи экран дидеси, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброяд. Ва 200 рублай ё ки чандта билете ки мехарӣ дар ҳамин номери Сбербанк бо WhatsApp ҳастай. Дар WhatsAppаш чек тарӯй мекунӣ, ҷошда билети ту меояд. Бародарои азизу гироми қадр, мо дар и бозӣ чӣ хеле ки гуфтем 63 дона приз мондагием. Lexus 350, Corolla 2 соли 2010, якта iPhone 14 Pro Max, якта iPhone 12 Pro ва фаромӯш накунен, се нафаре ки аз ҳамада билети бисёр мехаранд, барои ин се нафара 5000 сомонӣ ҷидо кардагием ва ғайри и билетҳои харидагитон дар бозӣ иштирок мекунад. бо ягон билети дигатон бизана, мебинӣ ки зиндагӣ аҷоибот шид. ва 55 донаи дига конвертҳои пулияй бародарои азиз, ҳамагӣ мешава 63 дона приз. ҳаракат ки ай ҳами якум рӯз билет бихар, шанси бурд карданит бениҳоят зиёд мешава. ҳаматонда муваффақият. ҳозир айпай билетхарӣ бишад. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо тааллуқ дорад ба нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доранд дар шаҳри Челябинск. чӣ хеле ки худтон медонед, дар Федератсияи Русия оиди шаҳрвандони хориҷӣ қариб ки ҳамарӯза ягон информатсияҳои нав, ягон тағйиротҳои нав ҳастанд. ва имрӯз як қонуне ба имзо расид ки шурӯъ карда аз соли 2024 ин қонуни нав қувваи қонунии худша пайдо мекунад. шаҳрвандони хориҷӣ аз соли 2024 шурӯъ карда дар шаҳри Челябински Федератсияи Русия дигар наметавонанд ки ба ҳайси ронандаи таксӣ, ба ҳайси ронандаи микроавтобус ва мошинҳои боркаш кору фаъолият кунанд. ҳар нафаре ки дар Челябинск мерава патент гирифтанӣ мешавад, дар ҳолати гирифтани патент аввалан пурсон мешаванд шаҳрванди хориҷиро ки ба чӣ мақсад патента мегирӣ ва дар куҷо кору фаъолият мекунӣ. агар ки бигӯянд ба ронандагӣ машғул мешавам ё ки микроавтобус ҳай мекунам ё ки мусофиркашонӣ мекунам, дигар корҳое ки умуман алоқамандӣ дорад ба автомобил, ба он нафарҳо патент дода намешавад. ва ҳар ширкатҳое ки бидан арендаи автомобил медоданд барои таксӣ ҳай кардан, ба ана ҳамон корфармоёрам низ фаҳмондадиҳо дода шид. ҳар нафаре ки ширкат дошт, он нафарҳоро даъват мекунанд ва корҳои фаҳмондадиҳӣ мекунанд ки барои шаҳрвандони хориҷӣ дигар автомобил аренда натиҳанд барои таксӣ кору фаъолият кардан. ё мисол мегирем, агар барои шаҳрвандони хориҷӣ дигар микроавтобус дода нашавад ва автобусҳое ки калон буданд, давлатӣ буданд, мисол шаҳрвандони хориҷӣ ҳай мекарданд, мегаштанд, вайёрам дигар запрет мешаванд. дар умум бигирем, дар шаҳри Челябински Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ кор кардани таксӣ, автобус ва микроавтобус қатъиян манъ мешавад. сабабаш дар уҷа гуфта шидагӣ нестае ки ба чӣ сабаб манъ мекунанд, лекин қонун қабул шидагие аллакай ва гуфта шидагие ки шурӯъ карда аз соли 2024 аллакай ин қонун қувваи қонунии худша пайдо мекунад. фаромӯш накунед, ҳар як қарор ва ҳар як қонуне ки қабул мешаваду тасдиқ мешавад, баъди 3 моҳ то 6 моҳа қувваи қонунии худша пайдо мекунаду дар амал қарор мегирад. тамошобинони азизу гироми қадр, мо хостем ки ира ба маълумоти шумо бирасонем, гарчанде ки дар шаҳри Челябински Федератсияи Русия агар шаҳрванд
шаҳрвандони тоҷик ҳам кам бошанд, лекин мо гуфта метонем ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. Ба ҳамин хотир ҳар чизе ки алоқаманд ба шаҳрвандони тоҷик мебошад, ба муҳоҷирон мебошад, мо ҳамон чиза нашр мекунем, ба маълумоти шумо мерасонем. Акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳотон ҷавоб бигиред. Сироҷов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, илтимос ба саволи ман ҷавоб диҳед. Падари ман паспорти русӣ дорад. Ман ба фамилияи ман дигар, ман метавонам паспорта супорида. Фамилияи шумо дигар бошад, лекин отчестватон ба номи падартон бошад, бале метавонед ки ба основанияи падар ҳуҷҷат бисупоред. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака. Мегӯянд ки ҳозир Россия таваллуд кунӣ сразу кӯдака гражданин мекунанд. Ростай? Сразу ба кӯдак паспорт наметиҳанд. Фаромӯш накунед ки мисол мегирем, агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон синни соли паспортгирӣ муқаррар шудагӣ аз 16 солагӣ ва дар Федератсияи Русия ҳам ҳамин синни сол муқаррар кардагианд барои гирифтани паспорт. Вақте ки дар Федератсияи Русия шумо фарзанддор мешен, аллакай фарзанди шумо шаҳрвандии Русияро бигем бо тариқи автоматӣ мегира, шаҳрванди Русия ба ҳисоб меравад. Ҳамин пештар наметонистанд ки то 18 сола шидани фарзандошона падару модарошон гражданини Россия шаванд. Вале тибқи тағйиротҳои нав ҳозир иҷозат доданд ки бо тариқи ана ҳамун кӯдаки майдарам падару модар метавонанд ки паспорти Россияро дастрас кунанд. Меҳроҷ нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ҳамон рақамҳое ки проверка мекунад як бори дигар мегуфтӣ. Илтимос ака, бояд як чира проверка кунем. Нафарҳое ки мехоҳед документҳои худтона проверка кунед, касе ки дар Россия қарор дорад, агар бихоҳад проверка кардан ки регистратсияш дар база данӣ ҳаста ё ки не, ё нафарҳое ки агар бихоҳед фаҳмидан ки патентҳои шумо оригинал ҳаст ё ки фалшиви ҳастад, шумо дар ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp-аш бинависонед, проверкаи аниқ мекунад ва ҷавоби аниқа дуруста барои шумо мега. Ҳозирашда запретора проверка накардесиянд, танҳо регистратсия ва патента проверка мекунанд. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака. Паспорти ман печати фалшиви дорад. Россия раҳким алиш кунам ё ба ҳамун равам? Чӣ тавсия медиҳед ака? Печати фалшиви дошта боша, агар вақте ки ай Россия биромада бошӣ, ӯ ҳисоб намехӯрад дигар. Ва дар ҳолате ки агар худат мисол самнения дошта бошӣ ки ягон проблема мешавад, хубтаре ки ивазаш кунӣ, баъдан сафар кунӣ боз. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман 1 декабр билет дорам, аблава ғам намета дар Душанбе. 27 ноябрда даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай ба анҷом мерасад. Як кас нависонда: салом бародар, мегӯянд ки Россия рафтан виза мешавад. Ростай? Дар ин мавзӯъ ягон информатсия надидем ва фикр мекунам ки ин сухан ягон ҳақиқат надорад. Муҳаммад Тиҷай нависонда: ассалому алайкум ака. Баъди 27 ноябр қапан мебаранд хизмат. Пешакӣ ташаккур бародар. 27 ноябрда аллакай фармон меброяд ва нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то ҳамрӯза бояд пурра дар сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расида бошад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман гражданини Россия дорам. Метавонам фарзандонамро гражданство битиҳам. Бо ҳамсарам ЗАГС надорам. Фарзандонам ба фамилияи худам ҳастад. Бале, дар ҳолате ки фарзандон ба воситаи мисол шумо гирифтаниан шаҳрвандии Русияра метавонанд бе ягон мушкилӣ дастрас кунанд. Бале. Як кас нависондаи Сорбонҷон: бачаи ман Москвада тюрма шидагиа. Тоҷикистонда хизмат мебаранд ё ин ки не? Нафарҳое ки доғи судӣ доранд дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Як каси дигар нависондаи: салом ака. Агар занак як кӯдак дошта бошад, метавонад хона талаб кунад ё ин ки тоқа алименти тамом. Дар ҳолате ки як фарзанд дора ё ки ду фарзанд дора, фарқ надорад. Агар ки падари фарзанд шароит дошта бошад, метавонад ки барои фарзанди худаш хона таъмин кунад. Яъне ки зан метавонад ки худшам маскун кунад ба хотири ҳамун як фарзандаш. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаҷон. Мегӯянд 3 маротиба граница бигзари везид маҳкам мешавад. Бояд 3 моҳ Тоҷикистонда бести. Ростай? Агар ки мигратсиони картаи шумо гости боша ва шумо Россия бидроен, обратно биброен, бале, баъди 3 моҳ бояд ки шумо вориди Россия бошед аз сари нав. Як кас нависонда: акама 17 солаам. 25 ноябрда 18 сола мешавам. Аблава ғам намета, пешакӣ раҳмати калом барои видео. Шуморо аз призофи оянда, яъне ки аз призофи баҳорӣ аллакай ба номтон повистка равон мекунам. Дар ин призов ки шумо 18 сола набудем, ба номтон повистка равон накардам, ба хизмат даъват намешавед. Аз баҳорӣ. Тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.